Федератсияи ҷудои мамлакат дар доираи ҳамкориҳои мутақобилан судманд бо Федератсияи байналмилалии ҷудо ва дигар ниҳодҳои зиддахли кишвар лоиҳаи ҷудо дар мактабҳоро роҳандозӣ намуданд. Дар доираи ин иқдом муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии шаҳру ноҳияҳои кишвар бо лавозимоти аввалияи варзишӣ барои тамрини гӯштини ҷудо таъмин карда мешаванд. Федератсияи байналмилалии ҷудо, Федератсияи ҷудои мамлакат, Кумитаи миллии олимпӣ ва Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи як қарордоди ҳамкорӣ басташуда мақсад доранд муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии пойтахт ва шаҳру ноҳияҳои кишварро бо таҷҳизотҳои варзишӣ, аз ҷумла кимоно ва татами, муҷаҳҳаз гардонанд. Барнома таҳти унвони «Ҷудо дар мактабҳо» амалӣ карда мешавад. Толибилмони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 ноҳияи Кушониён аввалин шуда аз пуржаи «Ҷудо дар мактабҳо» баҳраманд гардиданд. Ин даргоҳи таълимӣ соҳиби беш аз 40 адад кимоно ва гилеми гӯштингирӣ гардид, ки дӯстдорони ҷудо аз ин иқдом изҳори хушнудӣ намуданд. Ҳамин хел дастгириҳо шаванд, бо дар оянда саъю кӯшиш мекунем, ҳаракат мекунем, ки бо шогирдҳои хуб таълим кунем, тарбия кунем ва парчами Ҷумҳурии Тоҷикистони азизмонро дар арсаи байналмилалӣ баланд бардоранд ва миллати тоҷикро муаррифӣ кунанд. Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзишро зарур аст, ки якҷо бо Кумитаи миллии олимпӣ ва федератсияҳои варзиш навъҳои мухталифи варзишро васеъ ҷорӣ карда, ҷиҳати баргузор намудани мусобиқаҳо мунтазам чораҷӯӣ кунад, омадааст дар паёми солонаи Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. Бо назардошти ин банди паёми сарвари давлат, Федератсияи ҷудои мамлакат яке аз аввалинҳо шуда лоиҳаи ҷадидеро бо номи «Ҷудо дар мактабҳо» тарҳрезӣ намуд, ки он имкон медиҳад, то ҳарчи бештар ҷавонону наврасон ба варзиш ҷалб гардида, шумораи паҳлавонон боз ҳам бештар гардад. «Ҷудо дар мактабҳо» аз зумраи аввалин қадамҳои наҷибу зарурӣ дар самти тарғибу инкишоф додани соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш дар соли 2020 маҳсуб мешавад. Ҳадафи асосии татбиқи барномаи мазкур дар Тоҷикистон ин ҷалби кӯдакони синни соли 5 то 12сола ба намуди олимпии ҷудо, баланд бардоштани маҳорати инфиродии онҳо ва ҷисману рӯҳан инкишоф додани хонандагон тавассути мактаби бузурги пешрафтаи ҷудои ҷаҳонӣ маънидод карда мешавад. Ман миннатдории худро ба Федератсияи гӯштингии ҷудои Ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонам, ки ба мо ин қадар шароитҳои хубу мусоидро пешкаш намуданд. Ба мо либосҳои нав ва мати нав ба мо тақдим намуданд, ки мо дар ин шароити хуб боз ҳам пурратар машқу тамринҳои худро ба роҳ мемонем. Бо назардошти он ки ҷудо чӣ гуна дар арсаи ҷаҳонӣ рушд кардаасту нуфузу манзалат дорад, Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи ҷудои кишвар бо татбиқи барномаи «Ҷудо дар мактабҳо» ҳадаф доранд, то ба рушди намудҳои олимпӣ, ба вижа ҷудо, заминаи мусоид гузоранд, зеро маҳз тавассути тарбияи насли наврас мо имкон дорем, ки дар ояндаи наздик ҷудокорони сатҳи ҷаҳониро тарбия ва кашф созем. Дар ноҳияи Кушониён ба хотири рушди варзиш аз ҷониби Федератсияи ҷудои кишвар дар ҳамкорӣ бо Кумитаи миллии олимпӣ ва Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон гурӯҳи махсуси намуди гӯштини ҷудо таъсис дода шуд ва боварии комил дорем, ки аз байни ин варзишгарон дар оянда чемпионҳои ҷумҳурӣ ва байналмилалӣ омода мешаванд. Барномаи «Ҷудо дар мактабҳо» аввалин лоиҳаи бузурги варзишӣ дар самти рушди инкишофи ин намуди олимпӣ буда, дар баробари татбиқи он як қатор муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ бо лавозимоти зарурӣ барои машғул шудан ба гӯштии ҷудо муҷаҳҳаз гардонида мешаванд.